ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз як рӯзи дигар дар шаҳри Москва, субҳи содиқ соат 8 саҳари Москва дар бозори Садовод қарор дорем ҳамроҳи хоҳари азизам Зайнаб. ана чӣ гуфтанем тамошобинони азиз, бовар мекунед? ман намегум ки ман надорам апа хоҳар, ман дорам. Ман апои радноӣ дорам, хоҳар надорам, апои радноӣ дорам. Лекин апа хоҳар ба фикрам як маъно дорад. ишқе ки худованд дар дили ман андохтагия, и меҳру муҳаббати илоҳист ки Зайнаба дар дили ман дохтагия, ҳамчу радноӣ дӯсташ медорам ва ман тамоман парво намекунам ки масалан Москва омадагиам, шаҳри бегуна. Барои ман шаҳри бегуна ман надонам, ҳеҷ ҷора надонам, кори ман дар ҷо буд мешавам, ман чӣ кор кунам, чӣ ҷо бурам, ҳамин фикр дар сари ман нест. Ман медонам ки хоҳари азизи меҳрубон дорам, ҳамаи проблемаи ман ҳала, тамоман парво надорам. бовар кунед тамошобинон, инак шинос шаве бо хоҳари меҳрубони ман. салому алайкум тамошобинони азиз, раҳмати аллоҳ ҳаматонда. чихел ки Сайдаҷон гуфтад, ман ҳамахе апа надоштам биём. Сайдаҷон ман дар Англия паштагия бовар кунед, ман хима намегӯям ки қати шинос шудам. мегӯй ки чанд солаи шинос шудам. ин одами хоксор ҳамавақт якдигариш қати чӣ қадр одат мекарда ки бовар кунед, намегӯм ки ман дар бегона ҳай, намегӯм нав шинос шудагиам. чихел дар хона мешинам, мехезам, дар пеши бовар кунам мехелам. ягон барӣ надорам. ай ҳамин мардама бояд ҳамин одаме ки ай пеш медидай дигар хелай то ай дур мебинӣ, ҳарчи мерависӣ, ҳарчи мегӯй, чӣ хеле ҳастай баъзан негативҳо ки ай пеш беҳад одам ки шинос шид баъд дигар хеле мефаҳмидай. ба ҳамин хотир барои шумо ама ин тавсия метиҳем ки то ай пеш набинед инсона, ай дур бовар накунед касе чизе мегӯяд. Сайдаҷон як зани ҳастай ки бовар ҳамамона кира медонем. Сайдаҷона ҳамаи чихе зиндагиша, чихе фарзандориша, чихе гуфти рафо шавҳардориша, лекин то ай пеш набини хоксориша, то ай пеш набини дилкушодиша, ҳамара бовар кунед ба як чашм нигоҳ мекунад. духтари хоксорай, духтари чӣ қадр дилсӯзайда, ҳама тарафа духтарай. и ай ҳам ами дили тоза бо навдем ки ё гап тайёр кардагия. и чиста ай дили тоза, ай дили ки чихе ки дилам ҳамун гапа забоном давар, ман ҳамуро гуфтам тонам мардамтонам. бо ки хонобуд тавсият бошед. меҳру муҳаббате характере ки маву Зайнаб дорем, ин аз ҷониби Аллоҳ ҳай. хоксоримонам мо на танҳо дар сурат зебогии моро мебинем ки ин на танҳо дар сурат ай, зебогӣ дар сурат нест, дар сирати одамай. ва танҳо Аллоҳи меҳрубон медонад ки ин рӯзҳо мо кира ёрдам мекунем, кира ёрдам намекунем. ира танҳо худованди меҳрубон медонад. то он ҷое ки моро одамо ҳурмат мекунанд, агар 5% ҳурмат кунанд, мо ӯро 50% дар болои сармон бироварда ҳурмат мекунем. лекин шахсоне ки моро ҳурмат намекунанд, то имрӯз фақат ҷаҳл мекардам, мегуфтам ки чӣ ба мара ӯхе гуфт, ма бояд ҳақиқата ӯда бифаҳмонам, дигар фикрша намекунам. танҳо ба Аллоҳи меҳрубон меспоримаш ки одаме ки моро ҳурмат намекунад, мо ба худованд меспоримаш. ба ягон кас бадӣ надорем. шояд айрӯи ҳамин характермон худованд моро ба ҳамин қуллаҳои зиндагӣ оварда расонда. беҳисоб шукронаи парвардигора мекунам барои ин неъмате ки апа хоҳар, ин неъмата ай тарафи худованди меҳрубон, ин неъмате ки худованд барои ман ато карда, беҳисоб шукрона мекунам. шукри аллоҳ ҳам баштааст. чӣ тоҷикистон омада будем, намедонистем ки мо ин рӯзо ба худо мерасем, намедонистем. дар хона мешитем, мисоли гап рӯзгори хона, ай кор мардафораш дар мекардем, то ҳозира ин корро мекунем, лекин намедонистем ки ё савдогар мешем, ё ки Сайдаҷон ба ин рӯзо мерасад, ё ки ман либосфурӯш мешавам бозорда. дар фикри аёлмо набод. бароям ка мегӯям ки ҳар чӣ ки худо хост ҳамон мешавад. чизе ки мо хостем, то худованд нахост, ӯро то худованд вай накард, ӯ кор намешавад. барои ҳамаи шуморам анами хеле меҳру муҳаббата орзумандем ки барои шуморам худованд як апа хоҳар наздик ато бигардонад.
ҳамеша барои рости худованд бошед. ин намегум ки ира ман як бора худованд барои ман я ато гардондага, ин шояд ки самараи азобҳои кашидагӣ ма бошад. ана ҳамун самараҳо буд ки беҳисоб шукрона мекунем ки ҳамун азобҳоро кашидем дар зиндагӣ ва ба ҳамин рӯзҳо расидам. то охири навор бо мо бошед. иншоаллоҳ наворҳо аз магазини Зайнабҷон мешавад. ва чӣ гуфтанем, як гап дига дорем мегӯм, ҳама вақт духтаро чӣ дилтон дар ғажгӣ ҳаст нисбати ягон кас, чие ки ҳаст нест, ай дилтон бироре, фақат дар рӯи ҷойнамоз ай худованд талаб кунед. ман ҳам қаша фаҳмидам ки як кас ёрдам мепурсида ё як кас мехостаӣ ки як кор якунӣ, то диле дар ягон вай медоштае ки ба худо намерасида. фақат дар рӯи ҷойнамоз ай худованд талаб кунем. худованд ҳамин хетада мерасона ки худат бовар кар ки вай ажида даже надошт, дар фикраш набуде ки худованд вай дар то насиб мегардонад. ба ҳамин хотир духтаро ман ҳаматона мефаҳмам ва касоне ки чӣ хеле ки гуфтам зиндагии вазбин дорам ё ки ягон вай че дорам вазбине ки дар зиндагӣ ҳаста, ҳама вақт ба дили пир ай худованд талаб кунед. фақат мушкилои моро Аллоҳ сабук мекунад, бандаша мекунад. ай банда ёрдам айне ки оне ки худованд мекунад ҳеҷ кас ин кора карда наметавонад. танҳо ай Аллоҳ талаб кунед. чӣ коре ки шумо мехоҳед, чӣ дар савдо, чӣ дар мана коре ки Саидаҷон мекунад, ҳама вақт аввал Аллоҳ ҳам гуфта ай шумо ҳаракат кунед, ман баракатша метиҳам. барои ҳамин хотир духтаро дар хона нашинед, мисли гап мешавад намешавад, ин кора вай накунед. ҳаракат карди худованд ба ҳамаи чӣ мерасонад. алҳамдулиллаҳ Саидаҷон се гудар дорам ма 5 та. нигоҳ кунед ки дар шаҳри мардум ҳамин хел зиндагимон овурдастем, намегӯем мо дар шаҳри мардум ай ранги мисли шаҳри худмон шудагиеда мо. ба ҳамин хотир ҳамаи шумо дар ана рӯзоя ман таманно дорам ва ҳамаи шумо дар ин рӯзоя насиб кунад ки чӣ мушкилои шумо доред худованд мушкилотона осон кунад ва чӣ нияте доред ба ҳамин ниятотон шуморо Аллоҳ бирасонад, ҳамаи моро бирасонад ба ҳамон рӯзо. тамошобинони азиз, иҷа торговый центр шаҳри Москва бо хӯрид бо командаи Марьяна Умарова. хачон таклиф кардагиан мора кафе дуюм этаж, хулоса академияи кимчи мековем озяка. торговый центр аҷайбо фасони зебо. Так, анака мековем. Машаллах. Что бедно. Моя красавица Зулайха Нуридинова. Как она помогает. Наша принцесса. Зулейхо. Так, правильно? Зулейхо, мы тебя поздравляем с днем рождения. Ты такая красивая, добренькая, миленькая. Я искренне тебе желаю, чтобы у тебя все получилось в этом бизнесе и чтобы ты догнала наставницу и обязательно стала партнером. Иншаллах. Я тебе желаю бесконечного счастья, бесконечной любви, успехов и процветания в бизнесе. Я желаю детям здоровья, тебе счастья, живи, радуйся и люби. Хочу поздравить тебя с этим прекрасным днем. На самом деле, процветания, успехов, побольше улыбок, чтобы ты всегда была такой счастливой и в кругу самых замечательных людей. میخواهم برای تو تمام خوشبختی و زندگی رو نشست ما که با خودت با شمارت اویلت همیشه خوشبخت باشه و خوشروز باشه. باز میخواهم که از این دوستایی که
Девочки, дальше, дальше. У тебя есть заветное желание? Я желаю, чтобы он обязательно скоро. Эльвира говорит. Я желаю тебе счастья. Будь всегда, желай счастья, будь счастливой, излучай это счастье, и тогда вокруг все будет для тебя светить яркими красками. И пусть тебя окружают, как Гуля сказала, самые близкие, любимые люди. Всего тебе самого наилучшего. Пусть Всевышний тебя бережет. Остальное в тебе и вокруг, кажется, есть. Да. И все это сделала ты сама. Днем рождения! Днем Как же Так. Я желаю в первую очередь здоровья, чтобы у тебя было крепкое здоровье. И желаю женского счастья, чтобы ты была всегда счастливой. И красивая, как сегодня. Спасибо. Да. Спасибо. Спасибо. Снимайте, сейчас она задувает свечку. Красотка, давай. Давай. Xushrugiya bine tomoshabine. Kompaniya xabarlik namedi ki jo'ram o aytjom edi. Так что вот так вот. Магазине Тила омадам. Так. Хорошо даром. Ягон чхала. Помолчи. дар инҷа ахир якта чала аз номи худам ва аз номи тамоми командамон якта чалаи тилло барои рӯзи мавлуди Зулайхоҷон ки Зулайхоҷон старший директори командаи ма ҳастай тӯҳфа кардам аз номи худам ва аз номи ҳамаи шумо духтаро Зулайхора табрик кардам. Ромаде. شعر خونده سر در تای باران زادیک دارد هرگاه تندریچ رفاوز رکرستوکه باید شتاگی انکارم چما برامده فاسانی را بینه خوشرو پروبکش بیزه به حد پروبکه بسیار من زید میشم پروبکه ده زلایخا بستایی بزنه جا توایم شهر الگرم خونده سه شهر عشق خونده سه این روزهای هم حلیمت هر کجا باشم فانتاناشون فانتانا یا در خنکی هم کار میکرده سویتا موزیکا بود و فانتاناشون لیکن فرا افتوبوس داشته باشه افتوبوس مترو انا با چی میفرم تراموای میفرم پیاده گشتن